салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх Тиҷи. дар навори имрӯзаи мо дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нарху ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. анака ё бочкаотон ин бочкаи эронӣ диққавата дижила меган дарун шайна нишонте сафедаи об ҷазир намеша ҷурба қурбақа намегира то 16 градус хинекила пуртоқатай то 70 градуса болош эмалиш ягон вайрон намеша 1300 сомон бо ҳами ҳаста эрони тоза мақсад 1350 сомон ин лелнободай чанд буд размериш ира 1 тонна 1000 литра ин се қаваташа ина изоляциони ҳамаш қоидави то 36 градус хинекира то 70 градус гармира пуртоқата ин нархиш 1450 сомон эрон ин як қавата як пуста меган я жила ин 1000 сомон обичный пластмас ино мамун хела ина 3 тонна 3800 сум қавата ҳаста 4500 сум вайш се қаваташ аямо як қаваташ 3.5 мазун у 1 тонна ҳай бо ҳаста 1.5 тонна инаи 1.5 тонна простойшай и 1600 сум 1.5 тонна простойшай 200 1.5 тонна қаваташай 2800 се қаваташай бо 2 тоннаш ҳастаами 2 тоннаш ҳастай 2600 қаваташай 200 як қаваташай мақсад се қаваташ 2800 бо дорем 500 литра ҳастай на 500 литро ина 500 кабуто ина 2 қаваташай у се қаваташай ина ё як қаватан ина як қаватан ин як қаватан охи ин рангиш бежеви зага сафеди баланде пластмас шай охи сафеди ина намуд меша ина чоркунҷаша ина сафеди як қаваташа 550 сомон 650 сум 700 сум се қаваташо ду қаваташ 650 се қаваташ 700 сомон як қаваташ ай ҳамун намуд 550 уна болора нишонте болода ҳаста ина якмиш як қавата димиш ду қавата ҳай ишам як қавата инаиш се қавата 550 як қаваташ ҳай ду қаваташ 650 се қаваташ 700 сомон ин чоркунҷо бо стилиш мақсад и вақте ки и надувад меша и сливад меша вақте ки сливад меша вибратсия тақати пар мекунад ин нархиш вообще дига и 1 тоннаш 1.5 азора 1.5 тоннаш 2 тоннаш 3000 ма нархи қаватара гуфта истодам як қаваташ 2.5 азора 2 тоннора да я тоннош як қаваташ 1350 сомон 2 қаваташ 1.5 азора 3 қаваташ 1800 сомон и вая чоркунҷа баъд 500 литраш простоиш 700 сомон 2 қаваташ 800 сомон ин майдош 100 литраш 350 сом 2 қавата 100 литр 2 қавата 350 сомон аз бема гардону тамошо ин ама эмалирони ҳамаш ваяй ана уш се қавата ҳай ҳамин нарха сафед майда се қавата ё 300 литра 300 литраши 450 сом иш 500 сомон ду қаваташ у 100 литраи ҳамози гуфтем ку у кулула ивай у 400 сом 350 сомон ҳардаш ду қаватан манзилатон номератон
نام من 907 07 79 45 بازاری آسیو. رحمت کما کا. سلامت باشه، زنده باشه. سلام علیکم کا. این گازابلوک نرخش خیلی. Газаблок 12 сантиметраш 30 ба 60 12 сомон, ана 10 сантиметраш 30 ба 60 10 сомон. Бо чанд чӣ размер аст бо? Бо размерои 15 дора, ана 20 дора ва ё ба чӣ мешавад? Да заказ хати мешавад. Да бозор намешавад. Нархош намедонам. Не як нархошон аниқ нестам, ба амри заказ мекунӣ, аз завод мебуранд. Чанд қай дар курай. Ё чанд ка пенопластор? Пенопласт размери 5 25 сомон, 4 20 сомон, 3 15 сомон, ана 10 гастай 50 сомон. 1 сантиметра расискиш 17 сомон, ана ин намудаш 4 сомон. Иш, ин намудаш 4 сомон. Гавси чанд ка? Гавси 0.3 миниват ё барои утеплит. Нархои и лулонаш 360 сомонай, 12.5 квадрат. Стекловат ин астай. Стекловат 150 сомон. Ана зардиш 150 сомон, миниваташ 350 сомон. Истеҳсоли Россия. Шпаклёвка. Толи эронӣ чизаш 200 сомон. Як лулонош. Як рулонош. 10 метр квадрат мегирад. Мақсад ҳаст клей арскол. Турецки технология арскол аст. 50 сомон. Баъд дорем саумес душанбе худмон дорем. Клео 35 сомон, 40 сомон аст. Баъд аст бо ин род банде мақсад 35 сомон. Аст шпакловка аст 65 сомон. Фирма турецки профиса род банд 75 сомон. Ва шпакловка узбеки бухора аст элерон. Аст 65 сомон, 70 сомон. 70 сомон 65 сомон меша мақсад. Аст баъд на клей аст 85 сомон Туркия. Турецки фирма профиса усулин клей 700 800. Баъд дорем алибас тоҷгаш 30 сомон. 40 килограмм мебра. Ина бия ҷаҳат донавошен шунтун. Мақсад аст пеноплекс аст ина. Размери 2 аст 2 см ғавсиш 20 сомон. Размери 3 см аст 26 сомон. Ва аст размери 5 см аст қада ғавс мақсад. Инш 45 сомон. Бо ҳама иншолло ки савдо муомилааш ҳам вақте ки муштарӣ кишид. Арзон кам метимеш иншолло. На ин пачкош мақсад. Ҳамин ҳам чист инҷа. Оламин пилтелҳо асосан инҷа. Тамом. Манзилатон номеротон аст. Рақами телефон 98 888 54 99. Магазин фирма Кнафк. Хуб, саломат бошед. дӯстони азиз, раҳмат барои дастгиритон. нархҳои ягон чӣ дар кор боша ба комментаре нависед. ҳама вақт аз муҳаракат, аз Аллоҳ баракат. аз шумо боша якта лайк. саломат бошед.